Салом духтаро созер нағзен саломати хуба 122 магазин омадагем. Бисёриё медонанд ки иҷо чихе борои хушрӯи фасон дора. Ҳам бори Туркия, аслан ҳамаш Туркия. Баъд распродажа доранд. Ҳозир ҳамаша якта ба якта ма шумода нишон медиҳем. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза мешава. 122 магазин. Ряди магазинои шишагӣ духтаро касе омада наметуна нависен чун дарав доставка мекунанд. Аввал бисар мекунем ай распродажа, ай акция, баъдан бо новинкаҳошона нишон медиҳем духтаро. Пайгирӣ кунен навора. Нигоҳ кунен духтаро. Ино хушрӯвош, якм сортош. Диден акция шидай 330 сомон. Цветаш да навор наомадестай. Ҳозир ман аз наздик нишон дидим. Ина ҳа цветша диден фиолетови тёмнияам қа хушрӯй оригинал шай. Нархаш 330 сомона. Бинависен бо маълумоти бештар аз хачон пайдо мекунен. Ҳам қабулопӯшаки фасона, ҳам қа хушрӯи духтаро. Аз болои куртаотон мепӯшен, тамом мешава шаки кирта барин пӯшена. Аҷоиб хушрӯна цветча диден айдур метова. Ана баъд бо ҳаста иҷада я намуди дига кирта. Киртои хушрӯ. Ана ёра чанд сум карден? Я бурхи дастонда мегирен 250 сомон кардагиан. Нигоҳ кунен духтаро киртара фасониша. Ино ҳамаш акция шидай ин нархай вилирошон оригиналай духча. Нигоҳ кунен ин сангоша бинен хитон мефаҳмен духтаро. Мана 250 сомон. Беҳад фасон барои ягон ҷо рафтан варианти беҳтарин. Марамат биёен бо айпеш хитон тамошо кунен тамошо бино. Ана баъд багиза багизои турецкӣ на папилинои багизара хитон медонен ки 600 сомон 500 сомон нарх дорана. Ҳозир иҷада акция кардиян чанд сум? 280 сомон кардагиан. Ҳозир дига намудошам нишон метиҳем. Марамат 280 сомони касе ки киртагир буд ҳатман биёен айпеш бинед ё ки бинависен хичон дарав доставкатон кунанд. Мана 280 сомон. хушрӯгиша диден беҳад фасонакай беҳад хушрӯчай 280 сомон турецки тоза. Баъд иҷада бо ангуркан ина намуд ангуркаҳои туркӣ омадагиай. Бисёриё гирифтагиан хичон медонанд ки чихе хушрӯай турецки ангурка. Ё чанд пулан? 350 сомон скидка кати. Мана ангуркаи турецки материал шайна айпеш бинеда чи хеле шута мепӯшен ҳичи намешава. 350 сомон. Духтушам қа хушрӯакай ҷамака ки фасонакай. Мана рангоша бинен инам қа ранг дорад. Ана и вайо чиян гулча майдан вай тигр. Иноям ангуркаян. Ина вариантои хушрӯ омадай духтаро. Ва иқаи тиграк хушрӯае. Мана и чанд пулай? 350. Мана ина акцияда турецка турки нигоҳ кунен духтаро туркиян 350 сомон. Мана киртои фасонак иҷада чанд та рангош астай. Ята гулча майдашам нишон тиҳен. Мана нигоҳ кунен ирам хушрӯ духтаро. Мана диден 350 сомони киртои ангуркаи фасон зимистонда мазза када мепӯшем духтаро. хушрӯай ҳичи намешава. гармакак мегира одама. Мана беҳад хушрӯ 350 сомони. Инчунин ини хеле двойка овардиян. Ёк ҷогиян? Ҳа, турецки фирдевс духтаро. Уна сатрош астайку. Ҳавая бо ини хеле двойкаям доштаям бренд. Чанд пулай ё? 500 сомон. Марҳамат ина каседа дар корай. Ина двойкаи фасон бренди фирдевс 500 сомони. ҳатман омада айпеш бинен. Омада наметонен бинависен хичон дарав доставкатон мекунанд. Ана ози бо дигар намудоям ҳастай новинкаҳои фасон бисёр доранд. То охири навора тамошо кунен маҳқултон мешава духтаро. Якта ба якта нишон метиҳем ҳамаша. Ана ино духтаро иям бренди фирдевсай 350 сомон кардагиан спорт стилора нигоҳ куненда чихе хушрӯчай иш бо ин хеле замок дора барои мисол кудаки майда доштагӣ барои макондан беҳтарин вариант. Мана марамат кармиячида беҳтарин вариант. Аҷоиб хушрӯ 350 сомон турки тоза. Бо дига цветошам аста ями турки. Кани чихе цвето дора. Ина цветоша диден чихе хушрӯ. Ина беҳад цветои фасонаки хушрӯча 350 сомон духтаро. Спед кунен беҳад хушрӯчаан. Ана баъд ина ёям турецкия без рукавкашам астай курткашам асти чанд пулай? Курткаш 1200 сомонай духтаро. Иш 1000 сомон. Мана марамат каседа дар корай бинависен.
اینای کرتورا نگاه کنین акцияш да 150 сомон турецки беҳад хушрӯчай марамад ина касе да дар курай бинависен ё ки ай пеш биён тамошо кунен ина иҷада ё чанд пулиан инай паплинако ина ино и паплино 150 150 и тарафам ҳамаш қариб 150 ина нигоҳ кунен духтаро дар берун аҳамиятен турецкиян 150-200 ами 200-300 смай дига ҳамаш қариб 150-200 ай диден аҷоиб фасон хушрӯ ҳатман биён распродажаям доран ба ҳазур биён тамошо кунен ина ино чанд сомон ина 150 сомон ба ҳазур омада тамошо кунен духтарако метавонен ки интихоб карда харидорӣ кунен марҳамат ана баъдан иҷада бо ҳастай ана хелва ё ҷинсо акцияш дай двойкая бру и чизаш катя а юбкау кофта дора иш брукш кати ё чанд пулан 400 сомони на турецки марҳамат ина кассе моли туркӣ мепурсид ки бо нархш хуб боша марҳамат биёин арзон кардагиан двойкашам хушрӯвай ана чишам юбкадоршам аҷоиб фасон и материалш фасона мана марҳамат 400 сомон трикотаж ангоркаяй ина ино турецкиян духтаро безрукавка акцияда 550 сомон шудагай ихе чанд сум буд 650 будай ҳозир 550 сомон шудагай ина биёин бо айпеш хитон бинед иҷада двойкои ипек ҳастай ина бинед чӣ хушрӯ я бор двойкои ипектонам нишон чен ина мегирам биненда ина ё двойкои ипекан юбка дорану кофта ё чанд пулан 900 сомон бо арзон меша 1000 чанд буд марҳамат 1200 буд ҳозир 900 сомон шудагай бо арзон меша тарако ина халатои луи витон астайко ина варианти турецкиш турки фасонаш ино акция шудагай нархошона 450 сомон кардаган ина марҳамат я бор биён материалша бо бинен хитон хушрӯи астаки ай пеш худашами бори туркӣ фарқ мекуна ҳам сангчош оригиналай ҳам материалш фасони бадай як бор биён тамошо кунен ба ҳазур баъд метавонен ки интихоб кунен духтарако 450 сомон халатои тигри ана баъд ина иҷадам акция шудагай нигоҳ кунен 550 сомон бори дубайаи инаи бори дубайш 550 сомон нигоҳ кунед ҳамаи ҳами кори дастияя аҷоиб хушрӯ марҳамат биёен ай иам метавонен ки харидорӣ кунен марҳамат расветкош дутаяйди расветкаи фасон инчунин духтарако нигоҳ кунен инаи болопӯшошонам инаи курткошонам хушрӯ 800 сомони акция шудагай 800 сомон марҳамат турецки 800 сомон каседа дар курай бо биёен ай пеш хитон як маротиба бинен фасонай дар ҳақиқат ҳам хушрӯвай духтаро маҳқултон мешава мана анаи киртоям ҳастай духтаро ҳозир ҳамаям мепурса инаи оригиналшай турецки тозаш чанд сумай 1100 сомон 1400 ам мефурӯхтанд ҳозир боша 1100 сомон ина туркии тозаш ана и сирхиш чанд сумай ана ино дутамондагай духтаро 500 сомонӣ кардаган марҳамат ина биёен бо айпеш як бор бинен ира бинен кори дастӣ ҳамаш игребунакша бинен хушрӯ бори мишок дора мана 500 сомон кардаган кам мондагай 500 сомонӣ кардаган успед кунен омада бо хитон айпеш бинен ана и ба ҳастай и чанд пулай 1300 сомон турецки тозаи киртора бисёр мепурсам барои авай набор гирифтем то ин ки ба ҳазур тамошо кунену интихоб кунен духтаро марҳамат биёен мана инамуча нигоҳ кунен ишам турецки 1200 сомон ина қисми болора бинен кирта болопӯш ҳамаи чӣ доранд духтаро марҳамат вечерниё ҳамаш 700 кадомш духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен ипекгир бошен инамҷа чӣ намуд ипеке мебинен акция кардаган 900 сомон инҷа ипекои ҳастай ки 1200-1300 буд ҳозир 900 сомонӣ кардаган бо арзон мешава марҳамат бинависен шуна ана вечерни платьёшонам бисёрай ҳар намудаш ҳастай диден вечерниёшонам айпеш хушрӯай мепӯшӣ бо фасони бад меиста 700 сомонӣ кардагиам бо арзон мешада мана 1000 чанд буда миё
1100 буд. Ҳозир бошад духтаро 700 сомон ин моделора нигоҳ кунед. Не модело кам ёфтан наминош. Ҳозир бошад бо арзон мешавад 700 сомон. Не сиёҳо чанд ман? Ино 1,5 тозош. Ана ё чиан ипекан? Ё анамо ипекое ки 900 сомон штаган бо арзон мешан. Ҳамао яй духтаро марҳамат биёен бо пеш бинен. Як бор дигар такрор мекунем. Инҷа бозори Корвон тарафи Тилло бозор духтаро тарафи пажарка Тилло бозор гуфтем. Тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза мешавад 122 магазин. 122 магазин байни 3-4 дарвоза. Марҳамат биёен ай пеш бинен. Омада наметонед бинависен хучум суратошам мепартоянд.